Нигоҳ, Абубакр, ҳами агар ки ҳами одамо айзаношон телефоношонро бигиранд, ба ҳамин ҷо зунуко чӣ кор мекунанд? Ҳа? Зунуко? Ҳо. Як шӯи дига мекунам. Як шӯи дига мекунанд. Видеода лайк монед. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, шахсоне ки дар Россияен ё ки Россия рафтисен, бо диққат гӯш кунед. Худтон медонед, ки дар Россия чӣ хел тоҷикҳои худмоно ғам надисиянд. Барои ҳами аки Ҷумъахон шумо ду студентский билет тиёр мекунед, ки як сол бе проблем мехӯрен, мегарден, ягонта шуморо ғам наметиҳад. Сину сол, зану мард фарқ надорад, любой ҷои Россия роҳӣ мекунад, бе патент, бе чӣ мегардем. И ака қариб як сол шуда ман ҳамин аки Ҷумъахона реклам мекунам. Бовар мекунӣ, ягон нафар жалба кардагӣ нестай. Дар кори худаш 100% ҷавобгӯай. Бидуроем, ба дили пур муроҷиат кунед. Ватсап шай поёнда, инстаграмаш мондагиай. Марҳамат.